سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پخت‌وپزهای خانگی. ما امروز همراه یک نمود پیچینی سنگ پشتک تیار میکنیم برای فرزندان. بینید خمیرش ریزانی که عجایبات. محصولات لازمه برای ما 100 گرم روغنی مسکه یعنی مسله یا که مرگرین، 100 گرم روغنی رستنی، 300-400 گرم آرد، 100 گرم сахарный пудра. میتونید جشن شکرم استفاده برید. 3-4 قاشق آبی خنک، آب ما سخت خنک باشد. جشن تخمم استفاده برید میشد. 2 قاشق کرخمل برای آن استفاده برم که برای پیچنی ها خوش را ریزانک میکند. کرخمل کرنامو شرط نیه. 2 قاشق какао. منه چقدر разрыхлитель камтар, ноги қошиқчаба разрыхлитель. мо бисёр намкунем разрыхлитель барои печениҳо, барои он ки резонак намбиёрад ва рам мекунад, маззи равғаниша гум мекунад. аними маҳсулотҳо барои печении сангпуштакӣ мо лозим аст. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. худованд кори мо ба файзу барака ва обротият. мана мо 100 грамм масломо мулоим бошад, дар ҳарорати хона бошад. 100 грамм мана масли мулоим, мана 100 грамм равғани растанӣ ва сахарни пудрая хушро бо ҳамроҳии вилка омехта мекунем ҳамаша. як хел маҳсулот ҳосил мекунем. хушро омехта кардем. мо сахарни пудро ҳамроҳ кунем, даруни хамири мо шакарак намбиёд. барои ҳамин ман бисёртар барои печениҳо сахарни пудра истифода мебарам ки хушро об мешавад, хамиромо хушро силиқ мебиёрад. об кардем. мана крахмаломо, крахмали кукурузни, крахмаломо хушро омехта мекунем. маҳсулотомо хушро омехта кардем. акун мана 3-4 қошуқ оби хунук, сахт хунук бошад. мана обомоем ҳамроҳ карда ҳамаша мана хушро омехта мекунем. як бори дигар ҳамаша хушро омехта карда акнун орда ҳамроҳ мекунем. ордомо ҳамроҳ мекунем. мана ордомо ҳамроҳ карда ҳатман разрыхлитело мо орд ба ҳамроҳ мекунем. ҳамаша бори дигар омехта карда хушро хамир мекунем. мана нигоҳ кунед хамири мо чӣ хеле резонак омад. вале хамири мо камтар сахт шуданаш дар кор. ман сахт накардам ки мо аввал ним қисмашба какао ҳамроҳ кунем. мана 2 қисм, 1 қисми майдашба какао калонаш сафед месояд. 1 қошуқ дигар орд ҳамроҳ мекунем изофа. мо аввал орд ҳамроҳ мекунем. мана 2 қошуқ орд ҳамроҳ кардем. нигоҳ кунед хамиромо резонак буданаш ба худаш маълум. хамиромо ҷудо шусос. ҷойбот болаззат мебиёд барои фарзандон бениҳоят нағз. на дуюм қисмашба какао ҳамроҳ мекунем. шуро омехта мекунем. какаои орд ҳар душ як хел рола иҷро мекунад. барои ҳамин барои як хел омадани хамиромо вашба орд ҳамроҳ кунем. дуюм қисмашба мана какао ҳамроҳ мекунем. мана хамири какаогини мо ҳам тайёр шуд. мана мо дута хамиромоя гирифтем. мо дар аввал хамири сафедамоя ба зуволачо тақсим мекунем, на он қадар калон шавад. минтар майдича ҳама хамиромоя зуволачо мегирем як хел.
من زوالچه گرفتم همشه 45 دانه شد. 45 دانه 5 دانگیش برای 4 دانش برای پاچکش، 1 دانه برای калаш، 1 донам сангаш. мо 45 дона ба 9 дона мана сиёҳки шоколад тайёр мекунем, какаогинки. мо ини тарзи тайёр куниш чӣ тавр? мана мо мегирем камтар дарозак шакл мекунем. сета чорта шояд мана панҷумаш якти ба чиқар мекунем калаша. мана мечиним дута ондушба мана якта мана мекунем мана сангаша. мана сангаш. мана мо сангашба мана картошка майда кунаки мана зер мекунем. мана зер мекунем мана суринхакчи мешавад. пушти санги сангпушти мо мемонем пушташба. мана сангпушчаи мо мана хамири мана сиёҳ шоколадни 2 дона чашм монда мана пушташ ҳамаша ҳамин тавр листба мечинем. мана печенияро ҳамин тавр листба мегирем. мана ман 1 дона пюре кунаққати зер кардам, мондагиша корткати тайёр кардам. ҳозир мана нишон медиҳам. мана хамири сафедамоя мана мегирем листба дарозакча шакл 4 донаша мана мечинем. дута пуштба мана гулчикара чинда это кулулаша мемонем. мана калаба мана хамири шоколадниҳома мегирем. мана корткати арача мекунем. пушти сангпушти мо камтар зер мекунем. хамири мана шоколадни мондагиҳомо мана дута чашм месозем. кулулача дута чашм мондем. чиқар шуд сангпуштаки мо ина ба муддати 20-25 дақиқа 200 дараҷа тафтонанда пухта мегирем. мана чӣ гуна мебинед печеничи сангпуштаки мо ҳам тайёр шуд. мана чӣ қадar аҷоибот пухтааст. мана пушташ мана намудаш шуро часпидааст якдигаришба. мана хамироша мебинем хамирош чӣ қадar омода бошад. мана худаш маълум ки чӣ қадar резанак шуда мерад. мана хамирош худаш маълум ки мана чӣ қадar равғанин мана резанак шуда мерад. равғанини аҷоибот мана барои бачаҳо аҷоибот болаззат. барои он ки печени мо чӣ қадар истад. печени мо чӣ қадар истад ягон чӣ намешавад. барои он ки ин худаш хушкак хамираш болаззат мебиёд. бачаҳо бемалол ба ҳузур истеъмол мекунанд. нигоҳ кунед чӣ қадar аҷоибот резанаки хамирош равғанин будагиш маълум. шумо ҳам ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. барои фарзандон основной канали мо дастгирӣ кунед. ҳатман барои фарзандон тайёр кунед. канали мо дастгирӣ кунед. подписатсия кунед. ёру дӯстое даъват кунед. иншоалло боз видеоҳои беҳтару беҳтар мешавад бо дастгирии шумо дӯстон. хайр то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.